ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳоло ман мехоҳам ба шумо вайкики туркияро нишон диҳам. медароем ба фикрам дар якум этажаш барои занҳо аст. сумкаву инофай барои занҳо мо бошад ба боло мебароем. ҳамааш қариб барои занҳо аст. инҷоам барои занҳо. бебе як нақшаашро бинед. аз мардҳо дар подвал будааст. дар -1 -2 хато баромадаем. мегӯм бо чита иҷо ча занакҳо бисёр мардо кам. ин раздели занҳо будаем. -1 да инҷа раздели мардо. аз нархҳо инҷо мебинем. вайфай бепул доштааст. поёнам барои мардҳо аст. аввал инҷоро як тамошо карда баъд меравем. $899 лира. як ремень 200 лира. 899 200 лира. аҷоиб. футболкаҳои мардҳо 329 лира. 330 лира. 330 лира. Tabii zaten üst katta başka yok. Bir burası var. Кроссовки 399 400 лира. нархо потолок. буркои джинса бинем. масалан ҳамин 450 лира. ин джинс монда мисолана 449 450 лира. нера агар бинем иам 400 лира. 350 поён мабдаъ бафикрам. ин гоя -2 бинем чӣ дора.
омадем ба миёсида ҳамин мисол 750 лира. Калсон пиджако масалан курта 350 лира. 350 лира. ҳозир инаи курта 350, пиджак 1000 лира. дуруст кор мекунӣ ё пиджак мегирӣ. бурук 600 лира. инаи масалан 370, 380 lira. Doğa adına harekete geçiyoruz. LCW Green koleksiyonumuzda atık pet şişelere yeni bir hayat veriyor. Yılda 500 milyondan fazla Masalan, pet şişeyi ana iş. dönüştürüyoruz. Yarınların kaynaklarını Çok birlikte koruyoruz. lira. Çünkü ana iş. 400 lira. Kojinka binem ku чанд лира? 1000 лира. Хулоса ҳамин ки 350 поён нест. Ягонч. ҳамин аст ки набошад. Короче, тавсия наметам. меброем мерем. дӯстони азиз, дар Тоҷикистон ҳам дар душанбе дар Салбарг буд ба хонам ва ки буд. аммо ман ба он рости гап назар омадам. ягон бор нархҳояш хел аст намедонам. ягон кас агар дар омада бошад нархҳояшро донад, кен як муқоиса кунед кадомаш арзонтар аст аз вайки Туркия ё ин ки вайки Душанбе.